Салом алейкум бародарон, хоҳарон ва подписчикон. Ман пранк кардем, ман пранк мекунам. Рости гап, дина як видео кардан, я бародармон бемории вазбинай. Хоҳиш кардан ки мо дар каналамо мақсад партоем, инҷа номераи карташ ҳастак. Каме ҳам бошам, я бародараро ёрдам мекунем, дастгирӣ мекунем. Хача 50 рубли ҳам бошад ки мақсад хача 10% ша амияи канали ма шава мақсад бародаро. Ози видео мебурояд, тамошо мекунем, мебинем бародармон чӣ касалай, дар кадом вазъиятай. Бисёр хоҳиш кардан ки мақсад дар каналамо партоем. Бародари хайрхоҳ каме ҳам бошад, хайри хушонат дар ин бародармон расонанд. Боқӣ дар амони худо бошед, зинда бошед. Салом алейкум бародаро, мардуми хайрхоҳ, мардуми ғариб, ҳама каса. Ин бародармон Баҳромҷон ба як ҳол гирифтор шуда 2 моҳ. Кӯмаки шумо дар кори ҳамида ягонҷо тавбатш бурдагӣ? Хуҷанд? Чи ягон мақсад беҳбудӣ дода? Ягон чашмош кам-кам вай шиду, ина гап мезана кам-кам ози. Гапа уже чанд хашида ки гапа ёд гирифта мақсад? Як ҳафта шид. Як ҳафта шида гап мезана. Як худамонро мешиноса, хеша намешиноса. Ҳай зиндагӣ ҳамия мақсад худованд ҳар як бандаша дар як мушкилӣ месанҷа. Иншоллоҳ хай мушкили ҳалшаванда. Номерои карта ҳами бародарам мемонем. Кадомет ки мақсад дасти хайр дорин, чанд қай ки метонен дар карташ пула равон мекунен. Иншоллоҳ хайрои кардагӣ шумо савобиш ба ҳар яктаи шумо мераса. Мақсад чӣ хеле ки медонен ҳамин зиндагия шахса беҳтар бигардонӣ, ба як оила хирсандӣ биёрӣ, ин беҳтарин кора. Худовандам розӣ, хитам мақсад пешравӣ барори корт мешавад. Кадоме ки ҳамин канал дора бигирем бо дар каналотон партоем бародаро. ҳаматонда бурдбори муваффақият. Мардуми ғариб хай надиден аҳволи бародарро омадем, наздикӣ хабар гирифтем чӣ хеле медонен. Падараш бечора ягонҷо дар кор намекарда, маошам намегирифта. маош надоран, зиндагишон хеле. Дударҷон гирья накӯ. Иншоллоҳ соз мешавад дударҷон, гирья накӯ. бо мехези қатъи ҷурот меравӣ, бозӣ мекунӣ, мактаб меравӣ. гирья накӯ, зиқ наша. Касоне ки дастгирӣ мекунанд, пешакӣ мегӯям худованд ҳарпуштошона раҳмат кана, хайрашона зиёда гардона. Хайркунандора Парвардигор пешгӯшона кушода гардона. ҳар куҷое бошанд Парвардигор дар паноҳи худ нигаҳбон бошад. Аллаҳумма раббана атина фид дунья ҳасанатан ва фил охирати ҳасанатан ва қина азабан нар бирахматика я арҳамар. рақамҳои телефон бовар накунед, моро мақсад занг бизанед, аҳволпарсӣ кунед. бо кадомет ки мақсад метонен айпешӣ биен ин бародара бибинен аҳволшона. дар чӣ дастгири шумо. худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо бошад. дар ин диск тон омодагӣ ҳамин дадуми сар чӣ гапай шолай. Ягон шанс набуд, ягон гарантия набуд. ин томография. ин ҳаминҷода агар шумо ин ҳаминҷо нигоҳ кунед, сара ҳамун томография ки мақсад сари ин ишда прошия. ин ҳамин сара. ин ҳамин сар, мағзи сар. тухма дида чани тухм шида, аммо хун лар бастагӣ як тухм ворид шуда. ҳамин раге ки бояд ситомара по қати ҳамин жидкост биравад, нарафтестай. барои полне ҳама ки нарафтеста шал шид, ба пур шида мехел. ана ова бини дар гирди сар чиқи ҷамъ шуда гар. ҳамон аппарате ки ин ҳамин тарафи сар мондагӣ ҳозир, ин ҳамин тараф мондагӣ ҳуй кардан сара. ҳамин аппарат овардаги ҳамин шланго дар жид ҳамон ова гирифтеста ки ҳамин намбра. агар ҳамон успед намекардем, мо дар раҳ уже 8 соат хуҷанда рафтем, успед намекардем мемард. ҳамин рафтем, ҳамҷера биридан, сара биридан. ира мондан, ҳамин 10% кори мо бучид. ҳамин қаки зинда монд. худованд аввалаш худовандай. ана ки 90% кори мо дар чӣ мерава, мо бояд ҳаминҷера ақиби сара вай кунанд, оператсия як бор дига мекунанд. ҳамира гирифтан дар кора. барои ира гирифтан на гарантия, на шанс гирифтаст. мақсад тағдири худованд гуфтан. худованд акн румона сирқ кунад, агар ҳамира ҳуй кунанд, айнами ҳаромағза часпидай.
ай ҳами ҳаромаз агар ҳамиш аппарат ира агар як кам тараб биҷумона беҳбудӣ аст, на ҷумона агар оператсия срочно кардан кӯрад. ҳами кистара гирифтан ко киста чени тухм шидаги. Ози мақсад аму духтуро шумо да муҳлат додагиян ки амира то чанд ҳами навистаги тухма бина чанд хел шидаги. Як тухми мирғ болу шидаги 3,6 см шидаги. дар сараша ина 4,94 дурӯзӣ шидаги 4,08 парқ шидаги. Санти ба даҳан меги. Ина Салимов Саидзода Баҳром 2002 год рождениаш. Инами зодаи амиҷа. Телефон хеле бисёр. Ина диски якум ваёш. МЛТш. оператсияки гузаронда. Якум мачтон дашид. Дуюм Ленобод хуҷан дашид. Иам ба ҳами мачтон германский аппарат қади тошна буромад. Ина ваёшон қоғозое ки бо ҳами хел дар сух чид. Саидзода Баҳром 2004 таваллуд дошт. 7/07/2020 муамира ҳама как 10% наҷот додам. Худованд раҳмша хурд. Дига агар не ягон вай надоштем, умед надоштем. Ина номерои телефонам хуҷанд ҳамаш. Ами ина Бобоев мануче умарош. Робари ҳам ширкат. Ина балесе ки мо виписка ихтибос, виписка кардем бур омадем, барои ки вазъияти уҷам вазбин шид. Касали бисёр шидистай. Мо нашид дар уҷа бур омадем. 8 соат ҳамиҷа омадем, ба шаб майиб шида буд. И карар гуфтанд ки иҷода намешава рост Казан Москва. Ҳамуҷада бояд мо ози баъди духтуро шуморо чанд қа муҳлат додагиян ки шумо ҳами Баҳромҷона мақсад барем ба Аниса барем. 2 моҳ ё 3 моҳ ҳами ҳаракат кане вай канем. 2 моҳ 3 моҳ шумо да муҳлат додагиян и Баҳромҷон дар ҳамин ҳол хов мерава мақсад. Ин ҳами хеместада. Ин агар динами яке рӯ варам кард, ҳами қадарша шав соат якним шав рӯ варам кард, талхкав шидем, айбиниё хун рафт. Охи яке меҷума охи. Ида мумкине ҷумидан, як шамол, як гап. Дида чӣ мешава охи? Асабош уҷа зиқ мешава. Дар ҳолати вазбин шава ягон духтур дорем мақсад биёя. Оли мо ай омадаги монда шидем, на дурушид ягон унҷо нарафтем. Барои ҳамаи охи як чӣ дар коп, як ҷубри оз як чӣ дар коп. Иншолло ёрдамтон мекунам. Ина бародаро ҳамун коғази ҳуҷҷатое ки бемори ҳамун Баҳромҷона тасдиқ мекунад ки ҳам дар ҳақиқат бемор ай. То ҳатто дискош ҳаста. Ина диское ки амра ташхиси оператсия МЛТ мозг. Саидзода Баҳром 7/07/2020. Муамира дар вай буровардан аппарата. И ягон ҷои вайш нест. Ина дуюм вайш. Ҳар як кас месанҷа ки чӣ хелаи. Ҳамаи сум еста. Ҳамин худаш тоқа ҳамин 470 сум шуд. духтур ҳами хеле. Акн бепул суханат асар надораша намеяй. ҳола мия. Иншолло. Барои ме акн як ёрдам ям як тараф мешава агар мо мусулмону дастгири якдигара мекунем ҳама вақт. иншолло мардуми тоҷи хайрхоҳан як инсон ай мушкили зиндагиш баровардан. Инҷа ягон ҷои вайш нест, пинониш нест, ин ҳамҷа навистаги ай чӣ нест, ай тарафи рост на. Вентри кулли поляризатсиони аз тарафи рост таҳти беҳискунии умумӣ гузаронда шуд. 8/07/2020. ҳамин зинда монд. ҳамҷа шахсони ҳами худотарси саховатманд пайдо шуд, файруд кардан, рафтем. ҳамиқа кор аз дастшон омад. ҳамуҷадам шанс набуд, ай рӯи дидан шанс набуд. Яке уҷада и уже яке уже амиҷа хир халос шуда уже. Ҳеҷ кор намекунад, намебинад, намешнава. Я мёртви зона шуд. Вақтан ака серон тами мурдара мебарӣ. Биё хая ҳаракат кунем. Уҷа ма худам тоқа мисол чӣ шид. Баъд маҷбур шудам биё гуфтам ака чӣ шидагиш. Ма ҳамун то дуровардан, то кардан, ин нағмаро кардан, то буромадан соат 3:30-4 шид. Баъди абед шид дигар. Як хидмат румона сиркад ҳамин кор, ҳамин қад тоғри шид. 10% кор буд шид. Ака 90% кори дар
شهر مسکو کازاندا همونجا بود میشد است. باید شهر مسکو برین. رقم تلفن باور نکنین ما را مقصد زنگ بزنین اول پرسی کنین و کدامت که مقصد میتونین ای پیشی بینین برادر ببینین احوالشونه دلچی دستگیری شما خداوند نگهبان هر یک تا شما باشه.